چرا ویدیو نکردی ای خیزه برآمدن ده؟ نامرابرس نه عروس ادراج عروسی ما اکدا بانوموس برای پراسموتر شیده ریسکای کلان در کار نیست. پیش ای همین خیزون خیزه 20 شیدن من باید میبرامدم. بسیاری شاخی خود درز دادی خیب. این بعد مرام استیل مالیش کردگی نیستم میشلنیوم هم دیگه شیدگی نیسته. می خیزه 20 چی با برهم خورد؟ اینا ما نوروز. اینا می باور که پریمیره. چی گپای ما اگر نگفتیم؟ شاخیر نوروز. اینا ما دوستیم. با فرارسی ماه شریفی رمضان صاف سودا 20% تخفیف اعلام میکند. داروهای الهدایه در شکل کپسولا و روغن که حتی حبیب نورمگامدوف توصیه میدهد داروها برای برآوردن موی سر، قبض کردن ریش خود یا اینکه شما خراب هستید و میخواهید فربه شوید یا اینکه شما فربه هستید و میخواهید خراب شوید یا اینکه سفیدچه‌ی پوستی بدن دارید یا اینکه دیگر بیماری‌های پوستی بدن دارید. کسانی که با ورزش مشغولند از پروتئین و گینرهای صاف سودا میتوانند استفاده برند. پس همه این مشکل‌ها راه حل خود را یافتند با محصولات صاف سودا. دستافکا در شهر مسکو و سنت پترزبورگ مدت 1 ساعت، دستافکا برای دیگر دولت‌ها باشد از 2 تا 3 روز میباشد. برای محصولات صاف سودا را خریداری کردن بر رقم‌های روی اکران بوده مراجعت کنید. از نام کانال ما گپ زنید به شما تخفیف کرده می شود. салом алейкум тамошобинони гиромӣ, барномаи суҳбате ва имрӯз меҳмони мо шнапс AK шодӣ AK роҳатӣ шнапси роҳатӣ ҳузур дора ва хостем камтар қадиш суҳбат кен оиди 6 моҳа фаъолиятшон ва марҳамат ягон сухан доштагӣ бошӣ гап зан. аввало салом кунам бародаро хати Ahmad Dadamoy Sharif Xudo quvvaton bitam. Хай чахчах джаджа кето интервью мегирим, ма таверум любой савол ҷавоб да если ча. Гавнес брат, савол якм ами саволи муҳим ам яки чиба видео накарди ай хезе баромадан да чихеле ки шахи гуфт ки баъди лилвест вероятнее всего шнапс видео мекунам ва мегам ма ай хезе баромадам 15-20 ҳазор просмотр каналда меовард. Ана бовар куд ай хезе баромадан дромадан 20,000 просмотр арзанда нестай. 20,000 просмотр и просмотрай барои ки одамиҳое ки бо одноразовие я бор мегириш муша тамом. ки нигоҳ ки мисол ҳози ами суханои мо шумо маълум мешавад ки ҳама як хел фикр як хел мишлени надорад. Мисол барои ман важне нестай просмотр, важне аст подписчик. Ну прям барои просмотр шида рискои калон дар кор нестай. Хафа кардан кам-кам фикри аудиторияи хиҷонара кардан дар кор, увора пад удар мондан дар кор нестай. Ама медонад ки хиҷона ранги антон синоним нево антоними ошиқӣ буд хиҷона агар бидонӣ муқобил маънои бигем ана хали буд. Баъд ҳеҷ вақте ки ҳамун ду табақа ду тараф буд халқам ду тараф буд. Ана баъд ман шахсан намехоҳам ки падудар монам тарафдорои хиҷонара дар пеши ӯо. Барои ҳамон ман будаги мишлени буд пеш ҳамин хиҷона хезе 2020 як чира хотиррасон мекунам. Мо бояд фаромӯш накунем ки вақте азизҷон чӣ меоя ай Москва меоя ман уже видеонавор доштам. Просто як кнопкаро меҷиқидам мебуромам. Мумкин ки ман пеш ҳамин хит кардем пеш ай ҳамин хиҷона хезе 2020 шидан ман бояд мебуромадам. Ки омад тай содода мо гап задем салом алейкум гуфтам ина видео ман мебурам ай авлод. Барои ки гуфтам айра пеш барои давлод истодан ҳатто қама мондаги ман амра надорам. Мисол творческий партнёр надорам. Творческий напарник надорам точнее. Гуфт ҷаҷа набро мекашем маро баради каса. Баъд хай шаҳриёр омад баъд ҳамин раҳбара хай хезе 2020 сабаб шид ё ҷавоби шадаги будем. Анаи сабаб буд ҷура. Ана ки баъд ман дар Муҳиддин Мухак як барномааш дар гуфтам ки оли ман худам намедонам хезеем ё не ҳам давра натури давраи каша буда мишлению ҳар хел. Як дар умум ҳози ответи ман ин хелае ки ман чӣ бубурам аки ман бубурам зарар меорам агар бугӯ ман биромадам. ҳози ба фикри ман барои мухлисам намедонам и важне ай важне нестай не ки ман медонам уво ҳастанд. биё допустим ставка давом мемонем ки важне ай барои мухлис а мухлис мо да важне
aia taraf amvo ilhometan ki moreb mekhone moisu dasgiri amvo ya комментарий خوبی مثال همو آدم میتونه بدور کنه دیگه پیپریادنی همو برای همو ما در گجای برام نرم کدامش برای نروا کدام برای خزه مهنت کردگی ادوشی او رنگی تاتویروف کرده تناش در دلی او هست همین چیز سر ببرویم کو یک گالچکا уже تداری بعد 10 سالم اگر نه 2012 حساب کنیم اینا 21 22 10 سال میشوه این 10 سال شوخی نیست رپریخته 10 سال ها ایجادکاری ما در درون خیزان نرفته تو سال چند سال گرفته؟ ما 2009 سال کردم 2009 ها ما انا 2012 ما حیاتی بگیم خیزان نشیدم سال یعنی گفتم میشه که سال 2012 ویرایت نفسیوات بیوید میکنی که خیلی ما ای پیشین نامم چی لگاتیپی خزیره میگیرم خزه شنابس دیگه نیست الان نگاه که من در این سوال چه میخوام اکورات نجاوبتم ما بسیار اول کارای خیلی بود همه اکی آدم به خطا نیست همه برخصی هم هر کار کردگی ما یا دو وقتا نمیموندم ما خزیره نمیموندم خیلی پیش بدیر یا 2 سال پیش من نمیموندم خاطر در درون خزه بودیم من نمیموندمش برای که او وقت که با همون فکری من معنا نداشت برای که امی کار سر شده یک کس نموند 2 کس نموند ایمان هم نموندمش ما یک خطاگی ما دامی بود که کم ترک برخص یک کار کردیم خیلی شیده هم دوره مثال من نمیموندمش نه که من در ترکا نمیگفتمش که مثال ما در ترک وابشه در ترکا تماش نمیکردم اینتریو دانه که من نمیوگ میدادم که اینا من نمیمونم در خزه مثال چی با خزه باید سرجم باشه که فکرای هم وقتا ما سرجم نیستیم من چی باید گالچکای خزه بمونم من نیداونه ما توضیح را نکلاستینگ دارم گفته همون فکرای خودم که بچه ها نکلاستینگ کم بچه هم آدم مخلصم ما همونجا گرفتم همین گالچکا را نه که اکه دامی طوله که 3 ماهی 2 ماهی که من مثال خاموش بدم ما میخوام نپرتم همین چیز را همین مثلا اودیتوریا را نمونم В общем, یه گفتم میشه که единственный آدم تو هستی که میگویی که ما единственный خزه ایم единственный آدمی که لگاتیپ خزه را ایمونه و نام خزه را پیش میبره بیایی را ایخل مقصد ایخل فکر میکنیم ما اکه راستش اگر لگاتیپ هم نمونم افیسیالنا اوما و جامعه ده نگفتم که ما برآمدم این بعد مرام ستیل مالیش کردگی نیستم میشلنیوم هم دیگه شدگی نیسته من میخوام همون اگر گالچکا هم نمونم نه که من اوجه هوای گفته اومده امی میدانی در یک خونه اگر 10 سال اجاره بشینیم من فکر میکنم همون آدم اشهد میکنه که خونه خچه действительно уже هیچ نمیکنه که صاحب خونه از بسری پول میاره اتمسفر آورای خونه уже آورای خونه خودش میشوه ایما بیا چم اگر خیلی بیا بارترش میکنیم بیا فکر میکنیم مثال ما اگر گالچکا هم نمونم نه که بدم که ما خزیم ما مثال همو آدمم ده کاراچی в общем تو رنگ گلیلوس ویدیو نمیکنیم و نمیگم ما گالچکا نمیمونم نه که ما ویدیو نمیکنیم که ما میبرم в общем прогноз вид шахер не просто аз ма агар бигардам бугум ки ма испас خزه میمونم این ای مخلصا زایش میکنن کی اگر مخلصا دستگیری کنن مثال هیاهوی کنن که بیا براتن ما هولم هستیم کاراچی بیا گالچکا را بزن هیاهوی که کاراچی من میتونم خزه مونم رفتم بگیرم چند مدت اخیر کلیپ کرده بودی او چخی همو انرژی را یک جای افتی و همو الهام چخی افتی اخیران اخی همو کلیپ هم میگیم همو کلیپ اگر بگیم همو ستانه همیشه و گفته کامنم و هم دوره یک با فکرم هم را یک ناموساکی کردم دارم کلیپی ناموساکی میدین خیلی سال اما چه ما میتونم شینه حتی ما بسیار میخوام که کلیپای باشه ما کلیپای نخیلی یکون ساسمی اسلام ده خیلی سناریو قطعی مثال این ما نیدام نیاسان مدود دفعه دیدم ما در سناریوش چی معقول شد که زوری باد کرده اگر همون کلیپ دیده باشین مثال صورت میگیرن تیپا او دزنی او روی میکنه که نه قطعی دخته گاب زده سه اکازویتسا ای دستیومکا بده قطعی هم دخته گاب زده سه دستیومکا بده
камера доштан ора и корш будай вот ин ҳам чизу дивид карда мара мисол ҳам я чизе ки гап дига чи ай нек сценара дига чи гуфтеса май хело да хай дорум камнун фаҳмиш иншалло вақт соатш биёяд мешава оянда иншалло сабаби хомӯшии последнее время чи буд чи ба хомӯш буди чи ба дар канал ягон чизи нав набуд яъне канали хезе 2020 ки канали ту буд ва оз дасти шахирай ту метавони ягон даъво карда ки ам каналай ма ё не ман ростиш даъво кардан намехом барое ки ҳамун гирда атрофи вақте ки атмосфераш ҳам халӣ шид ман розиам ки барои оромии дуруну дилу виҷдонам тайёрам ки ҳам чиза уже ман уже ура додум рафт ман ура ҳис намекунам ки вай май мисол мо хай группамон оказывается қарздор шид мисол ама я шахсе ҳастам ки намехом қарздор бошам да ман намехом я одам пешай ховш мисол фикр кунам кай медода боша ҳами суми мара ё ҳами чизи мара ин мара ман хов намебара ки ман ҳам одам чизи ҳаму чизи касай да барои ҳаму вақте охир да омад ки мо ҳам хел қарздораи группа ман хидмам барода рафтум ки бигиам мо надорем гуфтум 30,000 хай чи хел сита қарздор шидем чи хел қарздор шидем хай ака ман қопали гапа охир да фаҳмидем 35 да хай нестай ака уҷа ҳами гапи ма сила дошт да масал тун биги канала бутеш рашо чим ози ки ягон пешравӣ киёзи мебурора мисол 5-6 ҳазори мета 30,000 мардака мета мисол хай ака хона доштем ун мардак рӯй карда забониш дароза ки пули мара битем мисол шумо ваъда ман ҳам дар ҳамун компанияем ама намехом ягон айби ягон кас бошум мефаҳмӣ ман любой страдата любой дарда хидм да мегирам андеву любой намира хидм да мегирам не ки намехом я одам мненияша нест баъд ама дига кунам хай чизе буд нашуд хомӯшӣ чӣ хомӯшӣ ин ҳами кам тарак бар фикрам ҳами зарари ҳами атмосфера шид тира ваъда додем ки тӯли як сол ман чӣ мекунам ҳами оила мерава моҳи август будам интервю доштем ку баҳс буд чӣ хеле ки баъд ҳамҷа те гуфтӣ ман ҳамҷа нигоҳ ки чӣ хел ҳамун видеоро агар бибинем гарени увери набудам ки ин мерава барое ки дуруни мо дар хали стойкс будак ҳамун вақт хай мурури вақт нофаҳмӣ мисол ду кас мешид кор осонтар мешид иҷа 5-6 нафар будем нофаҳмӣ 5-6 кас шид зури ҳеч ка нарасид карочи ҳамура абидинид кардан ҳар кас мненияи худаш ба гуфти ту ми хезе 2020 чӣ ба барҳам хӯрд ва ки причина якум шид ки хезе 2020 барҳам бихӯра ҳама дар лонли мебинанд дар шахр лек бисёриҳо мегӯянд ки не хеле набудагиай и плана карлион пеш кашида буд ҳамин метавона ҳақиқат дошта боша нигоҳ ки ман яду мисра дорум оли амира бовар ки недавно навистагимаш хеле айда нигоҳ ки пеш ай кардани ягон хатогӣ аввал хатогӣ кардан дар кораи дар зиндагӣ гуфта гапҳои ҳамбо давомаш ки ана мо дар иҷа мо фаҳмидем дар ҳаёт кияй ки чияй ё ҳамакаса ғолибем ё ки ничия фаҳмиди иҷа либа ҳамамон виноватем либа ҳеҷ ка виноват нест наметавонам хеле дона ба дона агар рассуждат кунем ҳози ман мисол гапа усу партом як шахсият да бугум вам нениёих ча дора лилвес дар видео мега ки короче ма дарак надоштум ай шахира сир кардам бояд мнение мара мепресидам барои ки ман ҳамун аъзои хезе 2020 будам тирам дарак доштӣ ё ки тирам ранги лилвес бедарак будӣ нигоҳ ка ан ҳами вопрос гарени шикатливиай ман ҳамира каканоест ба ҳамуи бе ягон гапи чапи зоти рӯи рост ман ҳамун ҳолатҳо кам тарак ҳамун даврон асраинум дига буд мисол ҳолати роҳатида будам фаҳмидед ҳолати роҳатида будам ӯ ҳолати роҳатида медонӣ ки як гап сразу метавона калон шава сразу як гап метавони близко к сердцу қабулш кунӣ як гапа ба дил бигирӣ ягон кор да грубо говоря заёб бирай не ки хеле ҳамчун трезвую голову ман хотир надорам ки ман иштагӣ бошем действительно ҳамин кора мекунем баъд ман як гапа гуфтагим вақте ки ҳамин видео биромад ҳамун вақт чӣ хеле вақте 5 кас дар бораи як кас гап мезанад бародар ё 3-4 кас
همون ششم آدم نیترالی هم فکر میشوم میفهمی؟ یعنی تو میراج گفت که یعنی لیلویز گفت که من واپشه درک نداشتم. واپشه درک ندارم. تو خودش تو تا داشتی؟ من نگاه که من خونه میرفتم میامدم. انا اخیران کرد خونه که ما داشتیم کوارتیرایی که می ایستادیم ما اوجا پاستایان اما نبودم اخی میفهمی ما بگیم که تا заочно ما بدم اگر ما لیلویس هم خیلی بود لیلویس вообще نبود او این بدوش بگیم فهمیدی ما заочно بدم اوجا دا بدن و دموی очни مثال очни вечно ما заочно میرفتم میومدم با همین حالت دا نکی خیلی نبودایی که ما گفته باشیم ها ما روزیم بگیریم بکنیم نه که ما بعد همو یا وقت همی دهک خیلی شهریار خیلی همه دهک همه گیزالا بود همه دهک همه یا اگه همو ویدیو برامد ما همی اومدم امرا پادشکا کردم ده همی کارا او بعدی ویدیو کاری بچه ها او بعدی ویدیو اومدم گفتم چیزی هسته والها قای کرد значит اینجا دا کارلیون لونلی با کی بود؟ حقی خیلی بداگیو کارلیون لونلی فقط یادشت کردم من خاطر ندارم که در سری معرکه گفته سمجد من ندارم ششم که بود سیمپو با فکرم واپشه خاریج بود خاریج بوده в общем این پلان کارلیون لونلی کشید من هیچ گفته نمیتونم آخی من اگر в общем من گپای خیلی دارم که تو درک نداشتی بعد ویدیو بردن в общем گفتی که توریه من اومدم خیلی توریه گفتم بعد کاری کردگی سر غضب بود همه اینا نگاه که سر غضب فکری ما اینا بعد ویدیوی کردگی اتویت اینا کلیپی که شهریار ما اینا تازی را دمش زدگی نیستم نه او روز دیدمش دم زدگی نیستم ما برای که میدونم این نگاتیو میگذره پس ای روزی سرکنی گفتم که ضرر میاره برای همون چیزی بود که شیدگی شیده کاروچه برای همون ما بعد یک کانفلیکتی دیگه می کم ترک نفهمی بین ما و همی که شیدگ دار بگیم همی دودارمون لونلی بگیم بعد برادرمون یعنی بو عزیز یه جای خیلی حتی عزیز لونلی هم کانفلیکت نه صحبت شد از ما تا همش درست میفهمونم چیزی که در ازگار در یاد بود همین جمع خطی صحبت میکنم اگه پرابلم نیست نگاه که وقتی که شهریار همون جمعه بروید در میکروفون در میزیره خاطر داری هایوی میکنه ما همون روز مرده گوری یک روزی 40 روزی بگیم خیلی ترزی образ жизни بود نه من اومدم همجا خواستم پروفسیونال نرفتار کنم نه به دودوی مقصد به وقت جاغ مثلا میوجه کم تا وزرس اومده سایخچم ای بی بعد چی در کارای تایسیده کردن مثال ما اومدیم شیشتیم که هایوی کدرف بعد لونلی ایخه بخه ایخه قبول کرد همون سیتواتسیا را که انا او دودوی کرد شما هم زموگ زدگی خب ده همینه خیلی گپ شید بعد ما اینجا عزیز برادر را دعوت کرده بودیم بعد باید دین بارش در می اومدیم بعد من ویدیو کردم که من شهریار افکورسی نبودم یک چند سوالی که من رقم میداد اونجا در اینترویو وقت کانال خیلی اکتیو رفته سبود پراسموتروش رفته سبود اکتیو نماد چی می اومد که تفکورسی بودی یا نه در پرامو افیرام میپرسیدن نه من میپرسیدن چیزا بعد خیلی باید من کورپا کشی نکردم اگه زود من نمیترسم که کورپا بکشم مثال از من مثال ای نقطه نظر دیلی صاف گپ زده سم با من طرف سیاهی بزرگ دارم من دیگه او را نمیخوام نشان دادن من او را اسلابیستی آدم نشان دادنی نگاتیو شو و سوشنس شمد ایو چیزا را کرس کرده نه که هم دورو را میگم که کنویست ما ویدیو کردم که من دیستریتیلنا مقصد خاطر ندارم همین چیزا که ما نخی افیциال نبشینیم گوش که برادر روزی همون برادر هم مقصد سرش میکنیم اگر سر همه کردیم ما روزی میشیدیم که ما دبرو نمیدادم که در ویدیویی را بکنم بوی خیلی گپ است همون من میدونم میشلینی خدمت من اومدم من خیلی مثال چخچخو را من خیلی حل میکنم بیا برادر گوش که فلانی اینا بیسمدانی نوروزی اینا نوروزی уже доголоши نقطه نظر علم دموکراتیا ده نفر سیلای народа توخای значит من نیترالنی من даже نیترالنی بستم که ای باید براتم بروی ای گروپا بلکه دکاس روزی همه خیلی فرمولاش همه خیال میشه так что انا با خمر زنگ زد یه روز که
am xalisari g'azabda bud misol ki ana dchi mara d причина qapida ki yakmish ujashmo kira atver nadoden maqsad gab nazaden u mikrofon agirib gabzat shmo misol gruba gara zamugzada shtagibden ia deymish ki tu v kursi budivu da video gufti ni v kursi misol ham baxa inam sfar nadora kha namedon ma bo namikhom interview davom shava gosha yo ki zang mezana yago interview da agar minen yaxsha doshta bosha buga meki ma ba hamchun inson baxara ma harmad meknim yagon badiam bachara ma dagi nisam ma qati baxa konflikt namikhom ma dil jigari ur amedon patsan dastoyni ay u iman namikhom ki ayruyam melch u sushnis shamadanishomta yo ma u danishomtam u fikr nakna ki ma yagon zod metarsam u dodaray barodaray u mo qati no namakhudage ma ura zarafshon saidiniyat meknam befahmi так что ина ма гуфтумш агар ами интервью ра бубина сабук боша просто мара дуруст бифаҳмам ки ман бо ая тараф мисол ман бо фикри олама мекунам мефаҳмем бародар мара негатив дар кор нестай ман дар ҳози груба гаря сум дар корай ая тараф мегирем ман чем когда чӣ ози ҳаракат накардестай ман хиёл мекунам ки агар ози ҳаракат кини трекора пешкаши мухлисо кини чӣ меё ки мухлисо тарк кардан ҳама офизӣ гӯш дора не ман сабаб дорам сабаби хомӯшӣ ман нуқтаи назар ман оиди реп камтар дига кардам оиди репи ҳаёт бугу чӣ намуд например нигоҳ кун ман мисол меорам бахшиш нигоҳ дар як давлат дар як шаҳр пожар мешава пожарнико ҳамҷара тӯли чанд ҳафтаву моҳ хомӯш мекунанд баъд ай сабабе ки ҳаму ин мисол шай ай сабабе ки ҳаму шаҳр мақсад стресс дабуд атмосфераи стресс мақсад чӣ хеле психологически ё психически расстройства эҳсосы ҳаму пожарнико мегиранд флешмоб мекунанд рақс бозӣ баъди тушид мекунанд флешмоб мекунанд ки камтар ҳиши халқа дига бари фоҷиа камтар ба худ биёянд мақсад фикри ҳамда фурӯ нараванд ана ма ҳамин репайна недавна реп хондам ишқи давраи мактабӣ ая тараф агар мухлиси ма гӯш кунай мега ози таисидае чахчах ишқи давраи мактабӣ дорам мисол не ки и заказ ки буд ман мехом ҳамун вақте ман ӯра сачиният карданда ман хостам талабои мактабу дихнам ман уже мехом ира дига хепардашак чӣ ба реп ози ягон чӣ пешниҳод намекунад барои хатм кунанду барои иди модаро барои рӯзи мисол артиши миллӣ барои истиқлолият барои ваҳдати миллӣ барои ҳам чизо чӣ ба реперози фаъол нестанд чӣ ба ҳар як рӯзи праздничный рӯз ягон трек надорад наҳуми майи нахари бомаисай ман наметавонам дар ҳукумат пешниҳод кунам ки ягон консерт чорабинишид морамро хаттем барое ки мо надорем ози ҳам хеле треко ин ҳами трайна мегум ки биёма агар инами дар кор боша ман намегум ҳамчун кӯмак лиш ҳама тайёр мамтемода любой ягон тема нашуд наҳуми май метавон ашида ман дар бораи наҳуми май медонӣ чанд қа информатсия дорам вообще дар бораи ҷанги дими ҷаҳонӣ фикр мекунӣ хуб нест ки ҳамун информатсияҳоро реп карда барори ҳадача дигар не то шо бигӯй бобои мазур буне ки роли тоҷикистона дар ҷанги дуюми ҷаҳонӣ нишон будӣ 100% соли оли ранги вай дорум ку соли 1941 моҳи июн сар мешава оператсияи тайфун мисол ман ба дигар нуқтаи назар метавонам ира раскрития кунам и проблема нест ана и саволе ки доди мақсад чӣ ба бачаҳо фаъол нестанд бисёри шавқи худ дарс додӣ хайп ози мардум намефураш ӯ дарс накардаст ҳанӯз медонед чӣ сферада гузаштагиам чӣ боша ина ози реп нест реп нестай ака нигоҳ ки реп нигоҳ ки гуҷора бародар реп якам тарак ман фикр реп монди реперо куҷо рафтам гу мешава ки репа бигем куҷо рафт нодурустай реп нарафтай бечора реп дар ҷошай реперо таркиш кардам нигоҳ ки ман як чиро аҳамият додагӣ бошӣ ҳамин обществои ҷомеаи мо и пускай ҷои хафагиву ҷои хафа кардан малол кардан ман намехоҳам аксарияти ҳамин мсиҳои мо намехоҳам гуфтан звучит наразиву одномышленникам мефаҳмӣ ин ҳамин як мси агар ҳамин намуд подход гузашт 10 мси дигар меёвӣ ҳамун намуди фишкара
میفهمی کمای شخصیتی که در منیای خودش استوارای در فیشکای خودش استوارای در استیل خودش استوارای در تماتیکای خودش استوارای مثال آدم رنگ میگیره انا نگاه که آدمای خودمون امسی‌ها یکدیگر رنگ گرفته هستند ما недавно где-то шафмо фақат пропаганда мекардем мотив но ма мотив гуфта суруда дар назар байда дар назар надошта ма мотив гуфта яъне репа мотив дора ки мисол простой I'm not afraid мисол простой пример ёки треки бо ки аст якам хеле простой пример треки баста нашод игра моя игра ё мотив доранд ёки треки исмаил тоҷик бача мотиван ё ма мотив гуфтам я мегуфтам ки трек фақат тезхонак сустхонак набошад додзанак набошад дуруно шархе мотивое бошад ки чтобы ораторский чиё дошта бошад характер як масъалаи зура бардошти ҳозир рост мегӯй агар ина реп ҷура реп на танҳо ба ози ҳастанд оли нами мисол мумкин ягон додарои ёш бошанд мисол чихела оли ҳам чиза занма реп да мисол спидлими давидани даказар намекунад репери сахти калимаҳои кама истифода бурдан садонокдора истифода бурдан спидлимита бениҳоят тез мекунад нигоҳ ки ҳамин меҳроҷ ҳамин ландмастер мисол лен нигоҳ ки ая тараф барои ман ҳамн бача самый быстрый репер да то есть пасо азия ина мотив кард мактуб мисол на ҳамун бача нигоҳ ки рӯз ба рӯз аввал ман медидимаш хай ҳар кас мнения ихча дора ман нуқтаи назари худман медонам мисол ҳамун нигоҳ ки техника стил ҳамаш офигенада баъд текстош хай ба ҳамун синни соли худиш ба ҳамун фикри худиш арзанда буд лекин нигоҳ ки ба ҳар ҳол рӯз ба рӯз афзоиш ёфтаемошам ба қуввата эмоция добавид мекуна ина камкам голосош да ягон эффект мезана уже нигоҳ ки матн репе ки матнаш агар матн набошад ҷура и наразви рафтан дар кор нест аҳамият додагӣ боши адвақта ҳамин чиз ин ҳамин дод задан дар репи ошиқӣ нигоҳ ки агар ман тида зудтар дод бизанам баландтар дод бизанам ман тира гузаштам значит ман сахтар связкои мо бахвартар будиана бача ин реп я политикаи худша дора мисол матн мисол мотив мисол баъд ҳар кас хай стили читкаи худаш неки ҳамин репай ку ака нигоҳ ки ман то вақте ки репи эмоционале мехонам то худи мурашки нашавам ку ҳамура ман да мурашки меёрумш хай мӯи бадан мехеза ку ман аҳам чиз баҳра мебарам барои ки ман даже прогноз метам ки ол як кас мега ки мӯи баданам хез вақто ман дидагим прогнозам мегӯяд дидам биромад бародар мегӯяд гиряма оварди эй бача гарини ситуатсияҳое ҳастанд брат ки мисол бачаҳако дар комментария бинависанд ки и спид лимит ба ҳамун шарте мекунад ки наметонам хеле хонда ё ки ранги ҳозира стил сиван карлион намекунад барои ӯ ки наметонам ва барои ҳаму гуфтесае ки реп кардан дар кора ҳамида чӣ мегӯй мисол простой комментарие ки ман гарантия дорам ки метонам хеле комментария боша нигоҳ ки ҷура биёд ин ама мумкин агари ҷавоби ман мима саолто бирава реп ҳадди намуд мефаҳманд ба фикри шахсии ман ози чӣ хеле ки худмон гуфтесем ҳамун хел биромадаст рӯи таҷриба ё ки шахсияте ҳаст ки дар тезхонию битика чиш мебинад шахсият мс ҳаст ки просто кала качад мекунад фаҳмиди чӣ мега фигиво не ки он качает понимаешь реп бояд качат кунад тараф мс ҳаст ки мозг качат мекунад информация ҷамъ мекунад не гап мега ҳамун гапай кун ҳами ё ки мураш ки ягон гапи полезни мефаҳмӣ ина мисол дур намерем ҳами як гапи мара дар инстаграм дар бисёриё дидум ҳамура бин даже мп3 нагирифтиянд айбатли мавеми бигирифтагиянд ина хеле як кадракай ку ака ҳамура чӣ меган ами 15 секунда не текст не брат текст не бат нигоҳ ки даже короче ты намара брас на аруса даже аруси ман кда барномуса меган мезан барои ман инаи чиз качовияе фаҳмиди ман ира кач мебинам а так ман худам табиатам ки ором мехонам дона ба дона баъд ман ҳами мнения қатӣ кор мекунам ҷура мишлени қатӣ мисол ӯ давидан агар сахт мисол ягон читка усти як хел вақт ба кайф мекунам но ба ҳар ҳол ман мехоҳам ки ҳар як слушатели ман
як чишабиёва баъд ман честно бисёр вақт гап мезанам айрӯи зиндагии хидма гап мезанам ки анау бародар хичабиёва дар трек ва бидона тоқа нестай мисоли нами агар дар назари касеам саад ман хидма ҳеҷ вақт популяр не звезда хелис намекунам ҳамчун ами просто ҳамадам ки реперам ами нигоҳ мо ба реп айдан чихе нигоҳ кунем инами ранги як художника яку я расмай инами аҳамият дабоши европеецо глубокий смисл меган ку ҳамун текст гӯш кунам вайра бин чӣ меган качи ман тарафдори текстам ҷуда яъне шнапс гуфт ки тарафдори мантиқа яъне дар дуруни трек бояд 40% дашо 40% стилу читка мичка боша но 60% бояд мазмун боша мазмун охи мазмун бояд ва ҳозира стиле ки реперо қабул кардагиян ва реально чотки гузаштеста ай тарафи халқ қабул шудестай ида чӣ гуфтани нигоҳ ки мухлис бисёр вақт мухлис медонӣ мухлис медонӣ чӣ хеле ин ранге ки тик ҷои бариша мухлис монанде ки стив ҷобса савол метавонад ки шумо якҷо медонем ки следующий солда чӣ хеле айфон брорен халта махудаша мегам мо намедонем мо ҳамун стила ҳамун модара меброрем халқа мегем ки инамиай инами модар ҷое ки нигоҳ ки охир мухлис ку яхел донан во дефицитан у мухлисе ки дар хидмон ака нигоҳ ки ин развития яму одамам гарени мафкураш нигоҳ ки дар европа и хела ина ака раҳмати димикс бигем камбағал мурд алматский демикс мурдак пацана хая децл хел не децл не ана демикс нигоҳ ки ҳамурам шидагия я альбом бро я ҳафта пеш мурда да ҳафта пеш о где там хели прамжитӯ баъд не ивай буд хели рекламная пауза короче байда ягон чи вардан дар кура хели гапза духиёи фурӯшӣ кепкои фурӯшӣ короче нигоҳ ки ҳамун нигоҳ ки ай сабабе ки мухлисои ӯ ман намегӯм ки мухлисои мо ваян просто ҳатто ин мисолай ҳамун я альбом меброра аммо нигоҳ ки вақте ки я альбомаш мегзара гарени фанат пайдо мекуна я альбом дига ба дига стил ба дига тематика меброра мухлисош аксарият чӣ меган намешавад бояд дига чӣ бихона хит карди аудиторияи ваён метавонанд эмсира ҷобаҷо кардан контрол ахир монда хеле аксарият ки дефицитан силайвон намераса бараму аймо ки любительскияй варианти мухлисои мо фикр мекунам любительскияй бараму то ҳозир и мисол и альбом та мисол агар позитивни буброри қабулш мекуна мисол халқи бо одамои ҳам позитив мефаҳманд бо негативни меброри ягон чи андеграундест ки бо хулигангала мега анаиш ништагай ва ё байда дора но ки дар умум қабул мекунанд вибри ё наметавонанд эмсира короче выбор надора ё фақат я шайка метавонанд сабаби мурдани батл фристайл ва дисшапак дар чие сабабаш дӯстии байни бисёри бачаҳо дӯстӣ шидохӣ яъне репа интрига создавад кан репа интересни ҳамин чизо мекардан ва дӯстӣ тонист ки репа неинтересни кунад дуруни в общем беруни репа треканеву бо репи тоҷикӣ то мисоли 2019 ду зиндагӣ дошт яч дуруни репода буд яташ беруни репода видео да ответи як ситуация в концерто да ҳарчи гуфтан дисшапак определённи темаро обсуждат кардан бо сеюм қувва пайдо мешид ки оценид мекардани ситуацияра ҳамиёзи нестан ҳамира мешавад дар як ола ака нигоҳ ки ира мешава немо биоматра да нигоҳ ки да Америка дата мисол дата банда на крипс West Side East Side на крипс блат нигоҳ ки ҳамво дис мезананд якдигариша ай сабаби ки уже последнее время реперошон медонӣ чӣ кор мекунанд времени вақтаки сул мебанданд вохӯрӣ доранд меоянд вомехӯранд мега ки мисол тайёри табӣ ман ҳамун вақт дисит мезанам што баъди пеш барои ҳар як дис як касам мекиш ҷура
Ози, чтобы ҳамин чиз, чтобы зарар наёра, вомехран, меган тайёри табиӣ, ман дист мезанам, и агар одобрение бита, тамом мекунанд. Баъди дисти задани его, у тараф, короче, претензия надорад. В общем, биё система асос кунем. Список реперо, любой репер медроя просто яказ дахили чи рӯй мекуна, уведомление рӯй мекуна, ки ман тра дист мезанам, баъд принят кунам, тамом дист ҳамин идея аз ура бигира дисташ мезанад, чӣ фикре дора бугаш, ира медони камтарак ҳамин батл диса ранги спорт агар қабул кунем, дигар аз наглашия намешава. Ина спорт чӣ хеле? Ина масвида, мисол ина Камар Усман, мисол бози амиё ин ҳамин рӯз ба филм бой дорам. Ина мезананд, агар ман во биҷиқан ман хирсанд мешам. Хача интрига кардагиянд, мисол иш ба иш, мисол ҳамин баъди спорт бисёриҳо хит кардаги заважат мекунанд якдигара. Мисол недавно Конор ки унав задакш куд. Джастин Парье қати ҷанг карданане ки бойша важат кард, бо следующий бояш кардан. Ай батл хост қати Наврӯз меояд. Ина мав Наврӯз. Ина ми бовар ки премьерае. Чӣ гапҳои мо якдигара нагуфтем? Шахри Наврӯз. Ина мо дӯстем. Хай ёра мешавад, чӣ бане? Ина ворам батл, хашаш ба яга қариб ки худаш мисол. Ина мешидае ку. Просто нигоҳ ки вақти сарчашмае ки бори аввал буда этап набуд ку ту якум бори хеле батло шида мира худат организоват карди, худмон як хел ҷой дар иштирок кардем, дига бачо кардам. Нигоҳ ки якум қатиш негатив ша овард. Чӣ хеле ака мо бачаҳомон фаромӯш накунед, ҷомеаи худмон бод поколенияи мо вису камтарак бачаҳои ҷангияи худмон сайромон халид хеле тайёра, если чо мисол любой гап бо кадомиш номусакӣ буд, мегӯ гап да ҷавоб гу чӣ даре гуфтӣ, биё да берунам ҷавоб гу даму гапи хеле буд. Агар ҳамира мо ранги мегӯм ку спорт қабул куниш, биёинам мегем чӣ негативе дорем, дар рӯи якдигар мегем, ҳамин майдон да бимра бирава. ҳамин ҷа бимра, пага як ҷо як маҳфилдан вохӯрдем, вису уже ма туда претензия надорам, ту мада надорӣ. Бо даже мешавад ҷоеш ки якдигара дастгирӣ мекунӣ, ягон ситуацияда, положенияда. Агар и хел бирава хуб аст. Барое ки ҳамон вақтҳо нав сар шида буд, мардум тайёр набуд. Як хел эмсира хичам тайёр набуда ин чиз. Ӯ пешай нависам фикр мекард, мисол ма олам хелиш бигум як кебоб бихӯрем, чӣ хелиш мекунам. Страховкаош тайёр буда, ҳама гап корош. Агар ина батл мурда боша, биё ба ин ракурс бидрош. Биё ки дис ажда надорум дахтум, ягон кас ягон габи зиёдтӣ буга ма бидонумиш надонуш фарқ надора, ӯ кияй. Яке агар мара задиват куна гапҳои ӯ, ма агар битонумиш мебинумиш дар ҳаёт. Барои чӣ дар кора мисол? Мисол ман даже тайёр нестам чизда. Яке в курси мона амхе биё бугу, ман мегӯм гап несай бики, хай ба гуфта гапҳои замонавӣ хайпанути бида биё бизан, ман ягон хайп бикунам, хайп. Айта чӣ интизор бошем баъди ҳамин видео? Баъди видео ман бачаҳо канали Шнапс болода подписатсия кунен ва фикр мекунам дастгирии шумои последни видеоша тамошо кардан, подписатсия карданай ва фикр мекунам Шнапс бори дигим қувва пайдо мекунав, саҳна да медояд чӣ хеле ки ваъда дод, хезера худаш мекаша. аробаи хезера. Ихелам, ҳарчи буданаш мумкина, иншоалло ак саломатӣ боша. Ана як бори аввала яна ки ма ба фикрам дар ин барнома мегӯм, ма камтарак танқисӣ ягон бор ма мисол чӣ кардагӣ нестам да бародаро подписатсия кунен ису канал ҳаёӣ кардагӣ нестам, яке ҳозир як намуд бигем положение омадагие ки короче дастгирии ҳамин бачаҳко дар кора камтарак. Медонед чӣ хеле мисол оли ма тӯли 3 моҳ ки движение накардам, 2-3 моҳ ма подписчикомам 6 просмотромам ростиш инами афзали шогирдет мисол як трека ковер кард рӯй кард тӯли як рӯзда мисол 500 просмотр гирифтай, ма ки мара намешканам, мара зиқи хафа намекунаву, не ки ман медонам ки мо арзанда боло аем. Ами бародаро агар мисол чхелай аму ҳаёӣ кунанд, дастгирӣ кунанд исуса интизор медонед чӣ мешавад, темои позитивни мешава, ма дар бораи фақат позитивни мешава, ин ами сулҳу амонии тп ин чиста ники Шнапс қати мерава, баъд я тарафҳои вақти ғазаб ку негативни, ма ӯра ба ники роҳатӣ меброрумуше,
но ба ҳар ҳол в курси мемонам бачаҳоро ки ира широз қабул накунанд и чиста бизнесай короче негативам бировардан негативам барои ки роҳатӣ и товба кардам худо як вақто дар рӯи мақсад бефикримон будем слишком худно набашӣ мегирифтем дар Россия роҳатии раги лаънатӣ мегуфтам ам хеле короче дорум барои ки ҳастад трекҳои негативе ки бахча кайф дорад не вай негатив вай буй негатив меорам мисол ма чахчахе фалон бисмадон ягон чиза мисол меори теде ана хеле ҳаста не ки на пато маёзи ман фақат мехоҳам дарошкаи рост ягон зод малол набоша ягон гап набоша а ҳичка ягон негатив интизор нестам ягон камбудӣ боша мисол звоноки боча интизорум ба худо бо ҳами чахчахҳои бисёрш дар ҳами уже албом шидеста иншоалло меброя ана як бо бародари тайни дорем номша гирифта наметонам короче ӯам дастгирӣ кардеста исусу барои продвиженияи ман якан тар зайни тай холӣ шава бародар ман мумкине ки дига хеле чхел мегам большой прижог мешава ана не ки дастгиришон оз яка действительно бачаҳо дар кораи мақсад бачаҳо будроин поделиться кунен тамошо кунен айсар видеора комментария бинависен комментарияи хуб ки чтобы бо илҳом бисёртар мешавад дивизияи дига мешаванд ай ҳаматонам хеле чизоро интизорем бародаро ждат мекунем ва охирон суханта марҳамат метавонӣ да тамошобино бугӯӣ барномаро ба ҳамӣ ба анҷом расонам хай хубу ганда ҳар чизе боша короче бадиш гузаштад хубиш бимона фақат ҳамун рӯзҳои хубу корои хуб дар ёди ҳама бимона ва худованд ҳамата нигаҳбон саломат бошем бародаро кадом мехоҳад бисум кор куна поён даяно мера ҳамда муроҷиат кунем бисумаро мефаҳмам натуна чӣ хел кор мекунем дар телеграм хай обод бош